Ассалому алейкум дӯстони азиз, умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. алҳамдулиллоҳ ки мо ҳам хубем. ҳозиранги видеои мо мешавад аз бозори корвони шаҳри Душанбе, тарафи Корвон Сити. хиди анамин бинои Корвон Сити якум ошёна, падвалаш не якум ошёна. ози ман рақамҳои савдогарам мемонам ва шумо метавонед ки дар бораи доставка ё ин ки ами нархнавош, моделош пурратар аз хиди савдогар пурсон шавед. ҳанамин намуд ҳамаш курпаву курпачо. ино ҳамашон комплектан 4 курпачаву 4 болишт. метавонед ки бинед. нархош ассалом. шумои дайҷа? чанд смае? Сафед. Поёмбудагиш 2400 сомон. 2400 сомон. Болиштошон кати, а? ҳамана болиштошона бинед чихе хушрӯ шолдорак. Доставка доред, а? хитон. Доставка наздик боша, мишар боша. баъд вайтона визиткатона тед моном. ана инам дошт чи сабзо? Материалшам ҳаст хоҳед. касе ки дӯстони азиз бепахта агар гирифтан хоҳед ё ин ки материали холиша харидорӣ кардан хоҳед, метавонед ки бо хиди ами савдогаро кати гап занед. рақамҳои хиди ҳамунояй. марҳамат. И сабзош чанд сомай комплектиш? ҳамхе пахтадор. 2400? ай коричневый мишам? 3 метри пурра. бинед. ино чиян? хамилёнои туркӣ. ино марҳамат. анаминҷада ҳам хамилёни симдор ҳаст, ҳам бесим турецкӣ. баъд ана ин хушрӯйнаи гули фиолетови набуд навомада. И чандай? 2400, а? бо арзон мешавад? зангтон занан мисол нарх наво мекунед? дӯстони азиз муомила дора, метавонед бо занг зада хиди савдогаро кати мисол нарх наво кунед. 2400 сомонӣ ин намуд қолиниё. қолиниёи Туркия? бинед сифаташон аҷоиб хушрӯ. 3 метр. 3 метра. 4 курпачаву 4 болиштиш. анаи дигар рангаш. поёмбудагишам ами нарха? Поёмбудагиш камтар қиматтарак ва ё барошон 80 ва ё 70 бошанд, инош 80 матлаб. инош қиматтарак. чандай? 2600. амино а 2600. ва ё баркалонам барои курпачон 80. ино барошон калонай. аз анами ҳисоб нархаш камакак бо дигартарай. 2600. и тарафам 2400, а? Не. ё чанда? ино 1500. ана ин намудош 1500 сомон. қолиниё без симош. то болора? ана бардовый кабуд бинед. ин нусхаи поповзадагиё ҳаст ко зибромадагиай. нусхаи ҳаваяю вале қолинияй. 1500 сомон ҳамроҳи пахтаҳош. а инаму чанд? ана инош поповзадагия. 2100? 2100 сомон попри. 4 курпачаву 4 болишт. марҳамат. ана болиштошона бидадам хабош вай дора шолсол дора гирдошонда. ай ва ё чанд? 1800 сомонӣ. ана инамудо. вилюриё чи? вилюриё 1300. 1300 сомон анами хел вилюриё. ана вай кимхояй кындалай ана вай блестор чандай? ина блестор. ва ё сириски анафо. сириски. 1300 сомон ҳамроҳи анами болиштошон курпачош хушрӯ пахтош бисёр андохтагиай. 7 кило дар як курпача пахта андохтагиай гуфтагӣ ҳастанд. марҳамат. метавонед ки рақамҳое ки дар рӯи экран аст ҳамида занг зада бо пурратар аз худи фурӯшандаҳо пурсон шавед. ин аз дуртар бо нишон метиҳам то ин ки интихоб кардантон осон шава. интихобшон хеле зиёдай. шумо дар WhatsApp ё ин ки имое ки доранд шумо нависед ва ё бо дигар хел суратошам метавонанд шумода равон карда фаҳмонанд. хулас бинед чихе хушрӯ. рақами магазинтон чанда? рақами 87. бори дигар такрор мекунам ки суроғаи ҳами дуконе ки мо ба навор гирифтагӣ ҳастем. Корвон Сити, якум ошиёна,
магазини рақами 87 визитка доред ака? Биёед визиткатунам як бура монем. зер экран дама рақамуро ба ҳар ҳол вақти монтаж мемонаму боха як бори дига пурратар шумо метавонед хитон бинед. ана мино визиткашон як бор ҳамра хехтон мебелам доран оз дукони мебелшонам ба навор мегирем вале вай видеои дига мешава. бинед ино имо ватсап ягон чи дора рақамотон имо ватсап ҳаст метавонед гап занед.